салом дӯстони гиромӣ. Шумо дӯстдори кино ҳастед? Зиёд филм тамошо мекунед? Кам аммо дар вақти хулигӣ филм мебинед? Фарқ надорад. дар маҷмӯъ агар кино тамошо мекунед, боре ҳам дар зеҳнатон суоле омадааст ки филмро чӣ гуна бояд интихоб кард. чанд лаҳзае аз ҳамин хусус ҳарф мезанем. пас меъёри интихоби филм кадом аст? мо тасмим гирифтем ки чанд дарсҳои омӯзишии видеоӣ аз хусуси синамо омода намоем. бовар дорем ки дарсҳои мо назари аксари шуморо оид ба синамо ва аз ҷумла дар мавриди интихоби филмҳо ҳатман дигар мекунад. шумо аз ин дарсҳо бардошти муайяне хоҳед кард ва ҳангоми тамошои филм вақти худро беҳуда сарф намекунед. пас кадом филмро интихоб кунем ки вақтамон беҳуда сарф нашаваду эҳсоси хубро соҳиб шавем? қабл аз ин ки ба ин суол посух гӯем, барои хеш бояд мушаххас кунем ки дар ҷаҳони имрӯза чӣ миқдор филмҳо вуҷуд дорад. бино ба маълумоти Википедия, то соли 2021 дар дунё зиёда аз 6.5 миллион номгӯи филмҳо ва сериалҳо мавҷуданд. ҳамин манба меафзояд ки бештар аз 10 миллион нафар ҳунармандон, коргардонҳо, сценарийнависон ва ғайраҳо дар соҳаи эҷоди синамо фаъолият доранд. табиист ки 6-7 миллион филмро тамошо кардан ғайриимкон аст. пас интихоби дуруст ба шумо имкон медиҳад ки ҳаддалимкон филмҳои бароятон мақбул ва судмандро тамошо кунед. маъмулан одамон аз рӯи кадом меъёр филм тамошо мекунанд ва оё чунин тарзи интихоб то куҷо дуруст аст? биёед боз ҳам ба омор ё худ статистика муроҷиат кунем. 4 нафар аз 5 корбар барои дарёфти маълумот дар бораи филм ба YouTube муроҷиат мекунад. трейлерҳои расмӣ 3 маротиба муҳимтар аз дигар меъёрҳое аст ки ба интихоб таъсир мерасонанд. трейлерҳои пешнамоиш дар 39% ҳолатҳо актуалиянд. 8% мутобиқи тавсия ва фикру мулоҳизаҳои дӯстон филм интихоб мекунанд. шумораи тамошои трейлерҳо ва реклама дар рӯзи нахуст намоиши филм хеле меафзояд. оё мо низ ин меъёрҳоро кор гирем? албатта меъёрҳои зикршуда низ хубанд, аммо чизҳои дигаре ҳаст ки бояд донист. барои беҳуда сарфа нашудани 1.5 ё 2 соат вақт ки мо як филмро тамошо мекунем, беҳтараш 5-10 дақиқа вақти худро сарф намуда дар бораи филм маълумот пайдо намоем. ин кор барои мо ҳам вақтамонро сарфа мекунад ва ҳам дар бораи он филм маълумоти зиёдро соҳиб мешавем. номи филм, жанри филм ва дигар маълумотҳо дар хотирамон боқӣ мемонад. оё чунин нест ки бештари маврид ҳатто номи филмҳои дидаамон фаромӯш мешавад? пас чӣ кор кунем? барои сода кардани раванди интихоби филми ҷолиб шумо бояд ба маслиҳатҳои зерин диққат диҳед. аввалан шумо бояд жанри филмҳоеро ки ба шумо писанд аст интихоб кунед. дар ин маврид шумо бояд бо диққат фикр кунед ки аз тамошо чӣ эҳсосот гирифтаниед, яъне мехоҳед таъбатон болида бошад ва ё мехоҳед ба ғаму андӯҳи қаҳрамони филм ҳамдард бошед ё танҳо адреналин гирифтанӣ ҳастед. ин ҳама ба интихоби жанри филм таъсир мерасонад. дуввум, пас аз интихоби жанр шумо бояд соли нашри филмро муайян кунед. ҳамин тавр шумо метавонед танҳо филми навро дар жанрҳои дилхоҳатон интихоб кунед ё филмҳоеро ки аз ҷониби вақт озмуда шудаанд ва тамошобинон баҳо гузоштаанд. бояд филмҳои коргардон ё ҳунарманди мушаххасе ки шумо диданӣ ҳастед омӯхта шавад. агар шумо мухлиси ин ё он ҳунарманд бошед, пас шумо бояд филмҳоеро ҷустуҷӯ кунед ки дар рӯйхати филмҳои офаридаи он вуҷуд дорад. чорум, шумо инчунин бояд аз баррасиҳо ва шарҳҳои тамошобинон истифода баред, то филми баландсифати жанри заруриро интихоб кунед. панҷум, инчунин дар интихоби филм маслиҳати шиносҳо ва дӯстонатон ки метавонанд филмҳои ҷолибро пешниҳод кунанд кӯмаки калон мерасонад. масалан, ман ҳамеша аз устодон ва дӯстони филмдӯстдор тавсия мегирам. шашум, дигар манбаи муфид барои иттилоот форумҳои умумӣ ва ҷаласаҳои филмҳо мебошанд. шумо дар ин ҷо ҳатто метавонед рейтинги филмҳои гуногунро ки тамошобинон муайян мекунанд пайдо кунед. дар воқеъ ба рейтинги филм низ бояд эътибор диҳед. радабандӣ баёнгари он аст ки тамошобинон то чӣ андоза ин филмро баҳогузорӣ кардаанд. ҳаштум, меъёри иловагӣ метавонад қиссаи филм бошад. шумо чӣ гуна қиссаро дидан мехоҳед? қиссаи филм бо жанр алоқамандӣ дорад, аммо чизи дигар аст. мувофиқи маълумоти коршиносон, бештари тамошобинон аз паи қисса мераванд. коршиноси ватанӣ чӣ назар дорад? биёед андешаи коргардони маъруфи тоҷик Муҳиддини Музаффарро мешунавем ки тавсияҳои ӯ чунин аст.
якум пеш аз ҳама мазмуну муҳтавои ин филм, ғояи ин филм. дуюм ба нуқтаи назари нуқтаи биниши коргардон ки филмсозон ки чӣ гуфтан мехоҳанд бо ин филм дар маҷмӯъ. аслан кино дар ду ҷиҳат хеле дар кино муҳим аст. якум наворбардории тасвир, дуюм монтаж, сеюм чиз албатта садои филм ки дар кадом сатҳ гузошта шудааст. яъне кино ин ҷамъи ҷузъиётҳои ин соҳаҳо ҳаст ки оқибат як мазмуну муҳтаво сохта мешавад. дӯстони азиз, баъд аз тамошои ин навор андешаи шумо дар интихоби филм каме ҳам бошад тағйир хӯрд, пас дарсҳои дигари моро интизор бошед. дар дарси дуввум бароятон дар мавзӯи таъсири кино ба равони инсон қисса мекунем. то боздид.